дуруд мегӯям ба ошиқони саҳифаҳои иҷтимоӣ Далери Эмомалӣ, онҳое ки видеои моро дар Instagram, TikTok, YouTube ва ё Facebook мебинанд. Мо барои шумо ваъда дода будем ки дар соли 2022 тасмим мегирем ки ба чанде аз шаҳру ноҳияҳо як сафарҳои якрӯза ё шояд зиёд дурӯзае дошта бошем. ва ҳоли мо ҳузур дорем дар даромадгоҳи Исфара ва инҷам нависта шудааст хушомадед ба Исфара. ва ман ба чӣ хотир ин видеоро пешакӣ барои шумо бознашр мекунам ва иттилоъ медиҳам ки мо ба Исфара ворид мешавем, то ин ки то субҳ шумо дар саҳифаи шахсии ман, бахусус дар Facebook хоҳиш мекунам дар комментҳоне бахусус дар саҳифаи фейсбукии Далери Эмомалӣ бо ҳарфҳои инглисӣ ҷустуҷӯ кунед, бинависед ки барои шумо куҷои Исфараро дидан ҷолиб аст, дар куҷо як корхонаи нави истеҳсолӣ кушода шудааст, дар куҷо як роҳи нав бунёд шуд, дар куҷо як мактаб омӯзишгоҳи нав кушода шуд, ё дар куҷо роҳ проблем дорад, дар куҷо як мактаб намерасад, дар куҷо як корхона кор намекунад. Хулоса аз нуқтаҳое ки дар Исфара пешрафт аст ва аз нуқтаҳое ки дар Исфара проблем аст, барои мо бинависед дар саҳифаи шахсимон ва мо фардо кӯшиш мекунем ки то қадри имкон аз рӯи харитае ки шумо барои мо пешниҳод мекунем мо ҳаракат кунем, то ин ки видеои баъдиро бо номи Исфара равон шудем тамошо кунед. ҳолӣ мегӯям ки то субҳ шумо як видео пештар бо номи Данғара равон шудема, вақт ёфтед тамошо кунед ва агар хуштон омад тугмачаи олӣ монед, хуштон наомад тугмачаи поин монед. ҳатман вобаста ба ҳама видеоҳои мо назару андешаҳои таҳлилӣ бинависед. Бе ҳақорат, бе дашном хоҳиш мекунам. Ман мунтазири паёмҳои шумо дар мавриди Исфара то субҳ дар саҳифаи фейсбукӣ ҳастам. Падруд, то субҳ.